аз видеоро сар кардан, ин спонсори видеои имрӯзаи мо. Дарон як подписатсия кунен, дарон як бор хабарш бигирен ку даҳуҷа чӣ гапай. Бешакӣ ташаккури зиёд. Ин видеоро то охира тамошо кунед. Ба фикрам баъзеёда маълумоти навай, баъзеёда маълумоти фаромӯшшуда. Мегзарем ба қисмати видео. бисёре мехоҳанд дар бораи растамошка маълумот дошта бошанд. Ин савол бисёре пурсидагианд. Як чизро хотиррасон кунам, ки растамошка пулаш ҳар сол дигар мешавад. Шояд баъзеё бигӯянд, ки мо ҳам медонем. Не ки ман инро ба кадом хотир гуфтам. видео дар бораи растамошка дар канал мондагӣ будем, ки вай видео аз соли 2017 ё 18 аз ҳамон видеоҳо дида растамошка мепурсанд ҳамин қадар пул мешавад агар ман ҳамин хеле мошин Тоҷикистон биёрам. Не албатта. Барои растамошка вообще дигар шидагия. соли мошин, маркаи мошин мебинанд, баъд растамошка мекунанд. бо барои растамошка кардан вобаста ба одаме ки мошинро растамошка мекунад, через ягон фирма мекунанд ё ягон шиностон. пеш аз растамошка кардан мошина мебинанд, нархномаро метиҳанд, мегӯянд, ки инамиқа пул мешава мошини ту, агар растамошкаш кунӣ, бар ҳамин пула биспор. Вақте бурди пула спориди, чек оварди, мошинта растамошка мекунанд, метиҳанд та бо далшай мекунӣ мерай. Хай як камтар маълумот буд. Мебинем агар маълумоти пурра дар кортон бошад, бо ҳамин видеоро мебинем чӣ хелай. Агар ягон пешравӣ бошад дар ҳамин видео, бо дигар маълумотро барои шумо пешниҳод мекунем. Масалан, дигар маълумотро аз пушти, аз кофткови дигар маълумотҳо мешавем. маълумотҳои пурра дар бораи растамошка. ин гапҳоро як бори дигар хотиррасон кунам, бо хубтар мешавад. Дар бораи мошин аз соли 2006 боло воридот ба Тоҷикистон иҷозат дода мешавад. Ин қонун 2019 ба фикрам баромадагӣ буд. Не ки бисёриҳо сечкаҳои 99 ва 2000 соле ки видеое ки мондагӣ будем, мепурсанд, ки то Тоҷикистон чанд сум мешавад ва растамошка бо пули растамошка ҳамаш қати чанд сум мешавад дар Тоҷикистон, агар мо ин мошинро заказ кунем. Бардори ин вақти ин хеле мошинҳо гузашт. Агар шумо дар мошинҳои хуб ва мошинҳои арзон заказ карданӣ бошед ё запчасти мошин дар кортон бошад, инам инстаграм да нависен, проина подписатсия мекунем, намекунем, хай ушон кори худтон. Дроин нависен чӣ хеле запчаст дар кортон, як мошин дар кортона, мо дида мебарем. Агар аз дастмон биёяд, кортона буд мекунем. Масалан, мо раста мошин дар кортон боша ё ки запчаст дар кортон боша, биёвем, масалан дрожж боша, мегӯем, ки аз ҳудаи ҳамин кор мебурем. ҷамъбасти видео дар бораи роҳгиро аз худи Германия то Тоҷикистон як мошин чӣ қадар пул мешавад, хай камтар як гап занем. Ба фикрам бо хубтар мешавад. Як маълумоти дигар барои шумо. хай мо дар бораи средни мошинҳо гап мезанем. Opel Astra H, Zafira, Toyota Verso ва дигар намуди мошинҳо. як мошин аз Германия то Тоҷикистон 1400 то 1500 евро мешавад. 350 то 450 евро. И аз Германия то Литвара мошина бурданай. баъд аз он ҷо то Тоҷикистон 1000 евро бо плюс 50 еврога пули коғаз, барои ягон коғаз ба фирм пур мекунанд. пули коғазпулӣ ба фикрам бозем 50 евро пули коғаз пур карданшон. тақрибан ҳамин хел мешавад. агар видео маъқултон бошад, дроин лайк монен, дигар одам равон кунен агар бихоҳен. агар нахоҳен, хай ҳеҷ гапе не. боқӣ дар амони худо бошед.